салом тамошобини азизи шоу барномаи варзиши капитан. Мо дар толори барҳавои профит қарор дорем албатта. Ассалому алайкум. Шумо хуб? Бинагони азиз, чеҳраи шинохтаи кишвар, корманди муассисаи давлатӣ маҷмӯаи тандурустии Истиқлол, инчунин ёрдамчии ёрии бахши ёрии таъҷилӣ ва аъзои ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон Ҳусайнов Муҳаммадҷон, марҳамат. ин рақами шумо. Шурӯъ мекунем барномаи варзиши капитанро аз гармшавии бадан ва бо тамринҳои ҷолиби барнома. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бо барномаи варзиши капитан бошед. муҳаммад Ҳусайнов соли 1989 дар ноҳияи Восед таваллуд шудааст. баъди хатми мактаби миёна соли 2007 ба коллеҷи тиббии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе дохил шуда, онро соли 2011 хатм намудааст. дар замони таҳсил дар коллеҷи тиббӣ дар тамоми чорабиниҳо фаъолона иштирок намудааст. ҳамзамон дар кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҷумҳурӣ ба ҳайси волонтёр, баъдан ҳамчун тренер дар чандин лоиҳаҳо фаъолият намудааст. соли 2015 ҳамчун бародари Шафқат корро аз шуъбаи эҳёгарии корпуси 9 беморхонаи шифобахш оғоз намуда, баъди бунёди муассисаи давлатии Истиқлол аз соли 2016 дар шуъбаи ёрии таъҷилии ин муассиса ба ҳайси ёвари табиб фаъолият менамояд. соли 2020 баъди сирояти COVID-19 аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо нишони сарисинагии Шафқат қадрдонӣ гардид. ҳамзамон дорандаи чандин диплому сипосномаҳо ва нишони сарисинагии 100 чеҳраи муваффақ мебошад. бо дастгирии пешвои миллат ҳоло дар курси панҷуми донишгоҳи давлатии тиббӣ Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таҳсил дорад. аъзои ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон мебошад. оиладор, соҳиби 2 фарзанд. бинагони азиз, тамошобинони гироми қадр, акнун мо дар болои таҷҳизоти дучархаронӣ ҳам биён қарор намекунем, чун ҳаракат мекунем, баданро гарм мекунем. бори дигар ёдовар мешавам, дар барномаи варзиши капитан қарор доранд имрӯз қаҳрамони навбатии барнома Ҳусайнов Муҳаммадҷон, албатта бо тахаллуси COVID-2019 ва аъзои ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон, инчунин корманди муассисаи давлатӣ маҷмӯаи тандурустии Истиқлол ва ёвари ёрдамчии таъҷилӣ. салому дуруд ба кулли бинандагони телевизиони варзиш. имрӯз мо барои об кардани чарбуи шиками худ омадем якҷоя. барнома. бале, дар барнома дӯстони азиз, ташаккури зиёд ба шумо, ба ана роҳбарияти телевизиони варзиш ки инчунин анам хеле барномаҳои дилчаспро барои мо омода мекунанд. мегӯянд ки беҳтарин неъмат ин шинохти неъмат аст. беҳтарин неъмат барои ҳар як инсон ин саломатӣ аст. варзиш ин гарави саломатӣ аст. замоне ки ана миллат солим аст, албатта давлат низ солим аст. ба ҳамин хотир чарбуи зиёдатӣ имрӯзаи дӯсти моро дар барномаи варзиши капитан чӣ кор мекунем? худаш қоил шуд. рости чандин нафарон дар баъзе барномаҳо мекунем, дар ҳамун саҳифамон мегӯянд ки доктор кам шикамад калон шуда. Чӣ бояд кард? Ҳеҷ гап нест. имрӯз ният кардед бинед дар барномаи варзиши капитан ширкат мебудед ва ба ҳамин восита, яъне ба ҳамин васила чарбуи зиёдатии шумо бартараф мешавад. бале, имрӯз бибинед ки чӣ қадар дар давраи истиқлолият чӣ қадар маконҳои варзишӣ бале кушода шудааст. ин ҳамаш анамон сулҳ аст, оромии кишвар аст ки имрӯз мо озодона осуда дар ин варзишгоҳҳо чикор мекунем? тамрини бадан мекунем. албатта шумо худ шоҳид ҳастед, чун аъзои блогерони ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон ҳастед ва дар чорабиниҳои бошукӯе ки аслан доир ба чорабинии варзишӣ манзури ман аст ширкат меварзед ва мебинед бо чашми худ ки варзишгарони мо чӣ гуна ба дастовардҳои беназир ноил мегарданд. албатта ин ҳам худ аз сулҳу субот тинҷӯи амони кишвар ва пешравии давлату кишвар аст ки имрӯз Тоҷикистони азиз пешрафтааст. хуб, акнун барномаи варзиши капитан аст. ҳадафи мо тарғиби тарзи ҳаёти солим ва пеш аз ҳама санҷиши устувории бадани албатта чеҳраҳои шинохтаи кишварамон Тоҷикистон. ва имрӯз аввалин табиб дар барномаи варзиши капитан ширкат меварзад. инам бошад Ҳусайнов Муҳаммадҷон, бо тахаллуси COVID-2019 ва мо тасмим мегирем ки
чикор кунем бадани ин касро санҷем устуори баданашон ва дар зилун боз дар дуи бадуни варзиш суҳбат кунем. Муҳаммадҷон, дӯсти азиз, медонед ҳамун солҳои 2019-2020 ин саволро кӯтоҳ медиҳам ва зуд ҷавоб медиҳеду боз ба ҷарони барнома бармегардем. Зуд ҳамун шабу рӯзҳои бисёр душвор буд ва барои мардум рӯҳбаланднамоии мардум, ба варзиш ҷалб кардани мардум ва ба солимии мардум, яъне сухан кардану ҷалб кардану майл кардан ба варзиш бисёр муҳим буд. Назари шумо дар ин маврид чи аст? мақсади мон ҳамин буд ки ҳамон дарду алами мардумро ба табибон баромада гӯем ки дӯстони азиз, ҳамкасбони гиромӣ, имрӯз рӯзи нанг аст, имрӯз рӯзи номус аст. ин миллат имрӯз ба анаму кӯмаки мо ниёз дорад. мо дар якҷоягӣ албатта ки метавонем. ба ҳамин хотир мо кӯшиш кардем ки ҳамкасбони худро як мушт шуда даъват кунем барои солимии ҷомеа. Шукр ки ин лаҳзаҳо гузашт, паси сар шуд. Муҳаммадҷон, дар омони кӯдакӣ наврасӣ дар деҳа, шумо дар деҳа калон шудед? бале, ман аз ноҳияи восе. Аз ноҳияи восе? бале. кӯдакӣ шумо наврасишон чӣ хел гузашт? Масалан, читавре ки шумо панду ҳикмату андарз нақл мекунед ба мардум дар даврони наврасӣ кӯдакӣ ҳам ҳамон буд ё ки духтур будед ба қавле? шояд ба гуфтаҳои ман бовар накунад, вале ҳаст шоҳидон. рости ман як ҷои макони зиндагӣ доимӣ надоштам. ман падарам ки дар ҷангҳои шаҳрвандӣ ки фавтидагӣ буда, рости то синфи панҷум бо модарам будам, аз синфи панҷуми хонаи бибиам омадам. дар ин ҷо дар ҳар хонаи ба хотири ҷои зистина дар ҳар ҷо бузург шудем. аз модар ҷудо падарро умуман дар ёд надорам, мутаассифона, рӯҳашон шод бошад. бале, дар ноҳияи восе ҳатто аз пули пахтачинӣ имрӯз ки баъзе фарзандон аз ҳисоби падар модар имрӯз либоси мактабӣ мехаранд, ман аз пули пахтачинӣ барои худам либоси мактабӣ, дафтару китоб мегирифтам. албатта барои мустақилият гузоштеду фаъол будед. хуб, ягони азиз, биёед лаҳзаҳои ҷолибу хотирмонешо барои вашиқатро дар ҷараёни тамрини аввали барнома мебинем, чун ҳоло нерӯу ҳамон қувваи тозае ки Муҳаммад дорад мо дар барнома дида мегузорем ва тамринҳоро пешкаш мегардонем. шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед бо телевизиони варзиш дар ҷараёни барнома. ҷаззобияту чӣ мегӯян чолоконаву чобуконааш дар оғози барнома маълум буду, лекин худро камтар хомӯш кард. баъд дар оғози тамрини аввали шоу барномаи варзиши бинед камтар ҳаракат кард. масалан мо одатан муҳаммад шумо ҷиддӣ бод гирифтед. масалан мо дар вақти дастаи мунтахаб якачин тамрин мекардем. мо тариб ин хел тариб мекунем. масалан ман ин хел меистодам, чӣ мешуд? мо даромон вазвини бада. вақти ҳамра задан дашт масалан дифоъатон бисёр қувватар. бисёр ягони азиз, тамрини аввали шоу баромаи шахартан аст. пеш аз оне ки тамрини аввалро муҷро кунем, як пурсон мешавам, як чиз пурсон мешавам. мамаҷон, масалан ҳозир шабакаҳои иҷтимоӣ фаровон аст. касе дилхоҳ нафаре хоҳад медорад, тамошо мекунад, истифода мебарад, суруд мекунад, замзама мекунад, рақс мекунад, чизе ки хоҳад дилаш мекунад. телефонро мегирад, масалан тамошо мекунад. лекин аламовар он аст ки дар дохили телефон ворид мешавад, дар болои диван мешавад, дигар ягон кор намекунад. шумо ҳам тарзу усули зиндагии шумо ҳам хел аст? Не. рости ман субҳ ба дарс меравам, аз дарс бармегардам, дар як клиникаи дигар кор мекунам, ҳамчун ҳамкор онҷа кор мекунам. ғайр аз ин бо рӯзҳои навбатдорӣ дорам, дар маҷмӯаи тандурустии истиқлол ба ҳайси ёвари табиб дар ёрии таъҷилӣ кор мекунам. ғайр аз ин барои ҳанамин ҷавонони имрӯза сценарияҳо менависам, яъне ки сценарияҳо менависам барои пешгирӣ намудани дилхоҳ амалҳои номатлуби ҷомеа ва пайваст нашудани ҷавонон ба ин он гурӯҳҳо. бале, хеле кӯшиш мекунам ҳар рӯза. ғайр аз ин ба таълиму тарбияи фарзандон. чанд фарзанд доред? 2 фарзанд дорам. писар духтар? духтар дорам. ҳардуаш духтар? ҳардушанд духтар, ҳардушанд неъмат аст. ҳардуаш чи аст? якташ рамзия ном дорад, якта дигаш номшад раҷаммоҳ ном мондан. ба хотири чӣ? ба хотире ки дар
он рӯзое ки аввалин рӯзое ки қадами зиндагӣ ки бояд ман анамон мешукуфидам дар рӯи зиндагӣ ҳамин хел як нафар бениҳоят даст ма гирифтагӣ буд ба хотири номи зебои ҳамон модар ман ҳамин номи духтарам раҷамо мондам ки аввалин қадамҳои зиндагии моро ҳамон кас кушода кардан имрӯз фатҳу кушоиш. бале фатҳу кушоиш бале Бисёр олӣ. бале Вақте телефон надоштед чӣ кор мекардед? Кӯ намебаромеяд ба фикрам, бозӣ намекардед. Ягон кор шумо мешидед дар ҷоятон фақат. вақте ки ман дар деҳот Бале. будам саҳари соати 4 саҳарда амаки ман дар болои ҳамон воседа боло куда онҳо Тепа ӯ кӯҳ? кӯҳ да кӯҳ буд Тепа не. кӯҳ тепа нем кӯҳ буда вақте ки гандумдора мешид ман саҳари соати 4 саҳарда барои онҳоро хӯрок мегирифтам бурдам бо гашта соати 8 меомадам бо абеча бо хӯрок мебурдам мо ҳамин хел нона тайёра ёфтагӣ хӯрдам мо меҳнати ҳалол қатъён ба ҳамин хотир фикр мекардам ё ҳеҷ айда пеши доктор ин доктороли фақат аламоша дидагии шумо азиз аз миёни бинед ассотсиатсия блогерини тоҷикистон аст. Акун мегӯни азиз биёед суханро бештар намекунем чун Муҳаммадҷон аллакай пӯяшро ҳаракат мекунад омодаи тамрин аст мо ҳамроҳи Муҳаммадҷон хуб анамин гурсое ки фикр мекунем ки дар кӯҳҳои баланди анамон восеқ қарор дорем. Бале. Давраи наврасиро ба ёд биёр. Ҳаракат мекунем то анамон хати мара ба самти пеш зонаҳоро баландтар ай, шумо дар зудтар бале ба фикрам. меистем. Шумо пеши бад рафтед мешавад. Ҳеҷ гап нест самти қафо меҷаҳем меравем. хуб 1 2 3 4 5 кифоя аст акун самти пеш ҳаракат мекунем бупӯ меравем Муҳаммад 1 хуб бале 2 ӯ ба ин по бале бале ба ин по ӯ баз ин по иваз мекунем 3 мехезем бале ӯ ба ин по баръакс 4 бале 5 ҳамин хел рафтан мегирем рафтан мегирем меравем охирон маротиба шуд кифоя имрӯз то ҳанамхели чунин толорҳои зебо барҳо шидааст ки фақат қавитан будан дар класс мисли номи барномаи шумо дар ҷомада худо ишон додан дар Мегӯни азиз ман фикр кардам ки Муҳаммадҷон шояд барои Муҳаммадҷон душворӣ эҷод шавад лекин аз ҳаракатҳояш маълум аст ки шояд иҷро карда тавонад пайка мекунем шумо ба фикр не биё рафтем меравем камтар дигар меравем камтар дигар Муҳаммадҷон камтар дигар дастимо бигир дастам мефрем мегӯяд ки ҳамон кӯтали дар қалам дастам ман фикр кардам ки дастамро гир мегӯяд дар охир дар асл ман як инсони ба мисли ҳамаи шумо фарзанди ҳамин модари тоҷик ҳастам фарзанди ҳамин падари миллати тоҷик ҳастам миллати тоҷик аз азал мардуми хоксор буд тоҷбарсар буданд таърихсоз буданд тамаддунсоз буданд забони худро доштанд навишти худро доштанд миллати тоҷик барои дунё дониш дод миллати тоҷик барои дунё илм дод миллати тоҷик барои дунё синову фирдавсиву рӯдакӣ дод пас имрӯз бояд миллати тоҷик чил ҳунарам барои миллати тоҷик кам бошад чил ҳунар ба ҳамин хотир доктор як ҳунар қатъӣ дар як ҷо намеистад ман дар куҷое набошам мегӯям ки пеш аз оне ки ман табиб ҳастам ман фарзанди ин миллати тоҷик ҳастам ба хотири чӣ ба хотире ки то ба ҳамин рӯзо муҳаммад шиданаш ҳамин миллат хок дод нон дод об дод амният дод ки муҳаммад шад ба ҳамин хотир ман аз ин миллат қарздор ҳастам пешравии кишвар ривоҷу тараққиёти кишвар барало маълум аст шаҳри душанбеи дилавбонро бинед чӣ қадар шаҳри зебо шудааст биноҳои барҳаво кӯчаҳои зебо майдончаҳои варзишии зебо дар назди ҳар як кӯчаву хонаву дар сохта ба истифода дода шуд ин барои пеш аз ҳама солимӣ аҳсан ба муҳтарам раиси шаҳри душанбе ки имрӯз дар зери ҳар як домҳо бинед барои фарзандони мо анамон майдонҳо барои бозиҳои футбол сохтанд барои тамринҳои бадан карда ҳамааш ба хотир чист ба хотири солимии ояндаи миллати тоҷик аст ба ҳамин хотир бо давом етед ба хотир Муҳаммадҷон лекин ман фикр мекунам ки агар як бисёр шавқовар шуд барои мухлисон ман аллакай дарк кардам чун бисёр тамрини олӣ аст биёед як маротибаи дигар мо ҳамон ҳаракатро иҷро мекунему ҳамин тамрин дуюм лекин аз замин инаш бисёр шавқовартар лекин агар ба боло рафтем ҳатман ман дасти туро мегирам мешавад яъне кӯмак мекунам ба ту дастҳоямро ин тараф мегузорам пойҳоро ба самти дигар
якҷо мефароем. фикр кӣ ки ёрии таъҷили қатита доктор қатта қалтиди худам бандина бандиш ҳаста агар яке шумо ладёбед чӣ кор мекунед баъд? агар ман ёрии таъҷилӣ ба филам шумо ёвари ман мешавед ман табиби шумо ман шуморо мегӯям шумо чӣ кор кунед акнун биёед ин ки хел мекунем ман росташро мегӯям вазни хоб 10 кило буд вазни 10 килоро акнун ба кӣ мегузорам ба табиб ба табиб мегузорам бале мегирам вазни 15 килоро хоб инҷо вазни 15 ҳаст онҷо 10 кило дар ҳақиқат вазмин аст аз ӯ хоб ҳаракат мекунем зонаҳоро самти бисбор ҳаракат самти пеш хоб шуд самти қафо меҷаҳем меравем 1 2 3 4 5 муҳаммад дасаф хуб мусалла хизмат кардаӣ рости камтарак бесаку ҳақиқатро гуфтан дар кор ман падарам ки дар ҷангҳои шаҳрвандӣ фавтидагӣ буд мисол писари калони хона ман будам баъдан аз мо комиссарияти ҳарбимон ба хотире ки падари ман дар ҷангҳои шаҳрвандӣ дага ҳам қонунгузори ҷумҳурии тоҷикистон намезад ки ҳамин шахсҳо аз хизмати ҳарбӣ озод карда мешаванд ки додарам хизмат додарам то ҳозира корманди мақомот аст баъди хизматошон то ҳозира кӯҳои восед таъсираш калон будааст муҳаммадҷон меравем 1 2 3 самти пеш хуб 1 самти қафо меравем 2 албатта 3 4 5 6 7 8 хуб 9 50 тои дигар меравем 10 кифоя аст мегузорем муҳаммад самти қафо меравем ягони азиз ин даври дуюми ин барнома аст аз рӯи қоида бале аз рӯи қоида ана ҳамин ба ҳисоб канад мегӯянд бандро аз ин самт дар толори варзише ки дар чунин тарзи озод варзишгарон тамрин мекунанд ҳамин гуна мебароям мо оҳиста меравем то боло лекин бо оҳиста мефароем мешавад муҳаммад меравем аммо илтимосе кам я наворбардор ҳамин поёнда биёст беҳтар бошед 1 2 3 абаша ака меравем муҳаммад меравем зато надид муҳаммад куҷо шудӣ муҳаммад кани ҳаминҷо даём ман як бор бироман фуром муҳаммадҷон дар ҳақиқатан осон нест дар ҳақиқатан осон нест аҳсан офарин ба дилхоҳ варзишгарони мо ки имрӯз ҷудои кишвара муаррифӣ мекунанд гӯштини миллии тоҷикиро муаррифӣ мекунанд бигзор варзише ки бошад дар ҳақиқат осон нест варзиш барои ӯ талошҳои зиёдро талаб мекунад албатта барои солим будан муҳаммадҷон шумо бинед блогер ҳастед маҳаки асосии блогер аз чӣ иборат аст шумо медонед масалан ҳар як фард медонад блогер фарде ҳаст ки бо сухани ширинаш бо сухани зебояш бо сухани дурусташ шахсро тарбия мекунад даъват мекунад ба роҳи рост ба роҳи дуруст ба зиндагии солимона ба зиндагӣ яъне кушоду равшан возеҳ яъне ман фикр мекунам ки ҳар як блогер гарчанде ки баъзе блогероне ҳастанд ки масалан дуруст гап мезананд нодуруст калимаҳоро истифода мебаранд аммо бо як сухани нек метавонад боз миллионҳо фардро ба худ ҷалб кунаду яъне тарбия намояд тарзи нафаскашии муҳаммадҷонро мебинем бо як нафас бо як нафас ча нафас нагира саломат бош меравем як кане хуб ман ҳеҷ бовар намеомад бин ҳамин шуши инсон аст бале дар дохили ҳамин алвеолаҳо аст бале амира мебинем давраи вируси корона ба ёд мезанам дар дохили ҳамин алвеола ҳаст барои чӣ нафастангӣ мардум дар зиёд шуд раҳмат вақте ки ҳаминҷа алвеолаҳо аз худашон
гази карбонро хориҷ мекунанд, оксигенро бо ворид ба организм мекунанд. дар ҳамин ҷо дар ҳамо алвеолаҳои шуш капилярҳо, венулаҳо, артериялаҳои хурд-хурде ҳастанд, ки онҳо барои доду гирифти гази карбон ва оксиген барои организмҳо кӯмак мекунанд. замоне ки илтиҳоби шуш шуд, ҳамон пневмония шудак, ҳамин қабатҳои алвеолаҳо ғафз шуда монданд. дигар на гази карбон мебарояд, на оксиген ба организм ворид мешавад. норасоӣ чӣ мешавад? нафас. норасоии нафас шид. уже аллакай вақте ки илтиҳоб шуд, оҳиста оҳиста ҳамон илтиҳоб зиёд шудан мегирад, ҷои кислород барои мондани ҳамин чиз хурд мешавад. мисол дар ҳамон давра як тест баромадагӣ буд. хитам хушруваки дар ҳамон давра як тест баромадагӣ буд барои ҳамон муайян кардане ки мо вақте ки нафас мекашем ё нафасро мебароем, ҳамон тест то кадом дараҷа ҳамон ақрабак меравад дар ҳамон шабу рӯзе ки беморӣ буда. ҳамҷо муайян карда мешуд. ҳамон буром ҳамон вақтҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ азиз аллакай бинед дар барнома вашқафтан чӣ тавсияҳо бисёр тавсияҳои олӣ бари шумо. ман тавсия медиҳам, масалан худаш Муҳаммадҷон духтур аст тавсия дод ки бештар ҳамин пуфакро дар хона, дар шароити хона дар ҷои кор ҳам бошед, хелед як рӯз баъд 3-4 мартиба то кафида наша пуф кунед. агар пуфак ҳам набошад, саҳар ба кор мераванд. ами агар часпакнокӣ дар дохили алвеолаҳои шушо часпакнокӣ зиёд бошад, вақте ки мегӯям ҳамаамво кушода мешавад. он чанд қадар кушода бошад, ҳамон қадар ҳамон ҳаҷми ҳамон кислорода ба организми шумо зиёд медиҳад. ҳаракат давидан чӣ масалан? роҳ гаштан? дар давидан ҳамин роҳ гаштан хуб аст ё давидан масалан? субҳгоҳон ё бегоҳо? ҳама чиз ҳамин мо қисми зиёди ҳамон мардумро беморомон дилход нафарро тавсия метем ки аз саҳар соати 5-6 саҳар то соати 9-10 зиёд набошад. зиёд намешавад, чунки аз соати 10 он тараф нурҳои офтобӣ мебаранд, ки онҳо яъне ки ба организми инсон зарар доранд, заҳрнокшон зиёд аст. ҳатто соати 10 заҳрноки нест, онҷо ба организмо бениҳоят муфида. ба ҳамин хотир кӯдакони навталишдагиро чӣ мегӯянд? саҳар қати кӯдакча табигид калиска қати намони азиз, дар ҳақиқат дар назди мо як шахси ҳамватандӯст, меҳантараст, фарде ки имрӯз бинед ба халқу миллат кӯмак мерасонад. то ҳол бо тавсияҳои масалан ҳам пандомез, ҳам варзишона, ҳам солимона масалан рӯи моро болида мегардонад. ба хотири чи блогерӣ мекунам ки ҳам шавқ дорам, завқ дорам, мегӯям хоби мегӯянд рӯзо. хеле хоби дорам ки ки бисёр чизотам хай кам-кам ягон овоз садои таре марғуладор надорем. хай бошад, ин ҷо ки нест. шоу барнома аст масалан дар ин ҷо тамоми ҳунарҳои шумо инъикос мегардад. бари мухлисон. марҳамат. тоҷикистон тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрон аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардам бас аст. вақти суруди тоҷикистонро замзама нод, аллакай меҳри ватандӯстӣ, шинохти меҳан албатта дар дили ҳар як фарди кишвар нандоз аст. меравем кани муҳаммадҷон, кани ки бештар хоб дастқадро, яъне ба ислоҳ аҷманиро иҷро мекунад. ҳаман кӯшиш мекунам ки тезтар иҷро кунам. мерем муҳаммадҷон? 1 2 3. варзишгар яъне ҳеҷ боки надорад. меравем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 5 чиликро мегузорем акнун муҳаммадҷон. меравем. 1 2 3 4 чиликро мегузорем муҳаммадҷон акнун. 4 чилик. Як чилик мегузорем. мешавад. меравем. ҳаракати ин ҷо ҳаст. хоб 1 хоб 2 рафтем 3 4 бале 5 барои чарбаҳои зиёда 6 бале 7 8 9
و 10. خب با پشت خوب میرویم. محمد جون این طرف. بیا. خب میرویم. دستورم تا رو میگذاریم. پای رو. با نوبت. 1 2 3 4 5 6 7 میرویم 8 میرویم 9 میرویم 10. محمد جون 10 تا دیگر. 1 2 3 4 5 6 7 8. محمد جون رفتیم تیز. خب تیز. چیکار؟ نگونی عزیز در حقیقت خودش گوید برنامه ورزش قویتن این برنامه است که امروز پیش از همه ترغیب طرز حیات سالم میان نوسان و جامعه و شهروندان کشور است. البته سنجش اسطوره بدن چهره‌های شناخته کشور است که امروز حسین محمدجان در برنامه ورزش قویتن شرکت دارد و تمام نیرو توانایی مثلا هنر و استعدادش رو برای مخلصان برای جالبیت برنامه و برای فارغ‌بالی خوشحالانه شما پیشکش می‌گرداند. بسیار شاد هستیم محمد جان. سلامت باش. من ایثار سپاس خود را به پیشوای معظم ملت و آنهایی که در زندگی من کمک کردند ایثار سپاس می‌نمایم. همچنین برای یک آرامی، برای صلح و ثبات کشور و کل جوانمردان بننگ و بناموس کشور، مردان جسور، مردان بننگ و بناموس، آرامی و آسودگی همین وطن ما، این همش از زحمت و مهنت و بیدارخوابی‌های شما است. من در سیمای زیبای شما محترم پیشوای معظم ملت را ایثار منتداری می‌نمایم که امروز یک سیاست پدرانه، غمخوارانه، دلسوزانه شما است که امروز ما در اطراف شما محترم جناب ولی پیوسته ما جوانان خیلی یک جا میشنیم وطن این آرامی از این اصول تو ابد نگاه می‌داره. همیشه به ورزش البته دل باخته باشید، همیشه به ورزش دل داده باشید، همیشه ورزش رو دوست بدارید و معرفگاه امروز و آینده ملت تاجیک باشید. تماشاگران عزیز خیر با شما بودیم عبدالربی ربیزاده و حسین محمدجان با تخلص کووید 2019. خیر تا برنامه دیگری شو برنامه ورزشی قویتن.